Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, раҳмати калон барои одамое ки дар канали мо ҳастанд, дастгирӣ мекунанд, мнениҳои худшонро менависанд дар комментариҳо. Хоб бародаро, гуфтем ки нашуд реклама админда муроҷиат мекунед, номрош дар болои экран. Хоб бародаро, дастгирӣ кунед канали моро, подписатсия кунед, зангулачаро зер кунед, лайк монед. Барои мо хеле муҳим аст. Хоб дӯстон, хонаи навбатии мо дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. Якачинор, кӯчаи Назарбекова 433 дроб 1. ин хонаи десен оз ҳамин хона фурӯши дӯстон. оз мерем пои маълумоти пурраша мед. айми сар меша заборош то ҳамҷара. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим медурем даруни хона. Хоб бародаро, хона детажай, душуна, обши 3 сотиқ заминаи бародаро, топли пол ҳаст ва девной якм этаж ва девной топли пол, якм дим отопление дорад. хона ба кирпичи пухта сохтагӣ шудага, байни якм дим монолита. раҳи ки ҷои душовой вана туалет мешавад. Отдельно беруна дора, бо даруна ҳам дора. хоб ира мебинем и ай тарафи кӯча сар мешава, мақсад ай тарафи дарвоза ҳам дарбича дора, ҳам дарвоза. барои меҳмонхона ира? Инҷа меҳмонхона. хоб и дари ҳамун здания ҳам ита хати метавонанд аю суд омада намешавад. хоб инҷа ҷои душевое вана туалет. ҷои вана туалет мешавад. Отдельно перегородка кадеги, блок кафева, натяжной полный кафева. душевой да меҳмонхонаи калонай, полуш ламинатай. чанд гуфти, чанд ба чандай? 3 ба 6 да. кондиционер, болош фигура хеле рамка задаги, обой. хоб ва девной топли пол дора, якм ошуна ҳамаш ҳам ва девной дора, ҳам отопление дора. якм дим отопление аст гузарондагиам. ин хона меҳмонхона. сади нархи меброй дарбича ба сини берун меша, вана туалет ай барош. хоб боз мерем ба даруни хона медурем дӯстон. пони маълумоти параметри яҷо бари хона за бисетка бигем ёкунен пони дикад мондагай тагиш нахели канал дора ҷои ораҳак. болош монолит, боло ҷои ҳанҷумхонай. ремонтш фақат инам хеле шикатур кадагай тамом гӯш инам шундагай. хоб боз мерем ба бари хона, ба дуруни хона медурем дӯстон. ин як кухни аловида дора дар беруни ҳавлӣ. болош нахи натижной задаги, сафед кадаги, пол кафе. ҷои кухни гарнитур. хоб бари хона да ҷои дедонхона бигем. болош кушондаги. чанд ҷои
дедуной. Bismillahirrahmanirrahim дорогой мадар мехуна. Не як мошуна бародаро, як мошуна хол, як хона дора. Холш ду шаст ба чорай. Болош нехирам какадаги. Гуфтем ки полошун ҳамаш ламинат. Неҷахи калидор дорам камтар. Не хона. Абуй задаги полошу ламинат. Нашуд чизи чораш дӯстон, яхе баъзе чизи чораш мегирам, баъзе чизи чораш мемуна. Ин хонаш 4 ба 3. Хоб дӯстон мебарем ба дуюм мошина. Якум мошинада гуфтем ду дар хона хол, дуюм мошинада 3 дар хона ванна туалет. Хоб не калидор дуроз мешава. Болош фигура задаги. Не хона дигеча ванна туалет. Болош полни ламинат. Хуб мерем якум хонаи барги сар мекунем пеши балконай. Инҷа ҷои балконаш. Болора размероша бародарона мегем, размер квадратша мегем. Общ 140 квадрата, якум мошина, ди мошина общ 140 квадрат. Ду тақсим мекунем, мақсад мебура якум диаметраш чанд квадрата ё ки чанд ба чанд меравад. Хоб ишам хел ламинат, батарейку задагия ишда якум дим да батарейка задагия, не ки якум бо вадивной топлипол дора. Болош фигура амхи ҳама чизиш кадагия светош ҳаст. Хуб калидорам хеле абой задагия. Не димги хонаша. Димги хонаша ҳамаш абой туурия. Болош фигура. Дарош ҳамаш як намуд. Хуб семги хонаш ята ду дар хона будид. Семги хонаш залай. Залшам намедонем сёмка намекунем, не ки ишам зали калонай 5 ба чандай. Спальня, ранги зал бор бигем, спальня. Хоб иҷа ҷои ванна душовой шай. Поли кафел ҳама чиз ҳаст. Унитаз задагия дим мошинада. این برای کریشه چیکار؟ باز نرخ نوش اگر بزنیم نمره تلفن هم میمونیم.
гир ба гир забор стенац мемблокай. хоб я бурга маълумоти пурра метем бародаро. Хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Якачинор, кӯчаи Назирбекова, 433 дроб 1, 3 соти хавлӣ, топли пол ва девной 1 этаж дора, топли пол 1 атаплени дора. хоб обши 5 дар хона, хона ба кирпич сохтагай, обши 140 квадратай, 1 мошина даде дар хона, хол 2 мошина да, 3 дар хона, ванна, туалет. нархи хона бародарон 950 000 сомон бо савдо мешавад. номерои телефон 946 500 500, номери дигариш 101 500 500. хоб дӯстон дар ҳамин номеро занг мезанен, нашод савдо кардан, ҳама чӣ маълумоти пуррара соҳиби хона буметиҳад. нашод реклама дӯстон дар болои экран номерои админ ресагай, занг мезанен, рекламада кӯмак мерасонем. байни якиму дим гуфтем аналита. хоб раҳш полни асфалтай, раи калонай, хонаи мисол айду бар хонай.